6 сол пеш Мавлон Қаҳоров барои 1 солу 6 моҳ ба мақсади рушди тиҷораташ бо Содиротбонк барои гирифтани $600,000 паймони қарзӣ баст. 4 моҳ баъд раиси банк Самадов Саидбурҳон моро даъват кард, гуфт ки дар фоизҳои чиро супордан дар кора. моро сега гуфтем пули ногирифта чӣ хел фоиз месупорем. Бонк мегӯяд Мавлон Қаҳоров $367,000 гирифта ӯҳдадориҳои худро иҷро накард. Ташхиси суди муайян кардааст ки $314,000 онро Мавлон Қаҳоров нагирифтааст. Соҳибкор мегӯяд танҳо $25,000 гирифту халос. 4 моҳ мо ваъда кардем ки $4 миллион ворид мешавад банк ба мо главнои пула мегирем. ама хеле 4 моҳ надодан моя. ҳамин ваъда имрӯз мешавад, як ҳафта баъд мешавад, як моҳ баъд мешавад. Тоҷик Содиротбонк аз тариқи суд амволи гаравмондаи ин соҳибкорро ба маблағи $200,000 ситонд ва акнун мехоҳад Мавлонов $168,000 дигарро баргардонад. шартномаи ки ҳоли басташудагиву бо пул таъмин нашударо ва ё кредит ҳисоб карда ба ҳамин мегӯё ки кредити гирифтагии онҳо дар ҳаҷми $367,000 $314,000 гӯё ки баста шуда эълон мекунанд. дар Тоҷик Содиротбонк ба Радиои Озодӣ гуфтанд $314,000 баҳсиро фарзандони Мавлон Қаҳоров гирифтанд. Ташхиси судӣ гуфтааст санадҳои додани пул ба мизоҷ шубҳаангезанд. бо вуҷуд 7 майи имсол суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин кард ки ӯ ва фарзандонаш қарзи бонкро баргардонанд. экспертиза муайян кардааст ки ҳамин имзоҳое ки ҳамино ҳамин пула гирифтанд имзои ҳамино нест. ба дари 2 манзили ин хонавода баъди қарори суд муҳр заданд. ҳоло онҳо дар берун зиндагӣ мекунанд. далели Тоҷик Содиротбонк дар ин маврид санади додгоҳ аст ки дар он омадааст Мавлон Қаҳоров ва писаронаш гуфтанд гунаҳгоранд. судам хай ҳамин гуфт ки банк қайси созиш кунед. банк қайси созиш кунед гуфт мо хай дига чем турма мисол 8 сол 12 сол маҳкам шудана суд шудана хай маслиҳат додан ки хай ҳозираш ба ҳамин созиш ба биёед. мана дута якта нуқтаи таъмири техникӣ, дута хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Ваҳдат рости гап дар баланси банк гузарондам. Тоҷик Содиротбонк аз бонкест ки соли 2015 ба буҳрон дучор шуд. ҳоло бо садҳо муштарӣ дар додгоҳ кашмакашу даъво дорад.